Ассалому алейкум мухлисони азизи ман. Ба канали ман хуш омадед. Имрӯз ман борши украинӣ тайёр мекунам. аввал мо лӯбиёи таркардашударо дар зарфи алоҳида ҷӯшонда ним хом кардем. акнун ҳамаи гӯшт ва сабзавотҳои тозакардаро реза мекунем. гӯштро ба шакли чоркунҷаи калонтарак реза кардам. пиёзро ҳам майда реза мекунам. карамро ҳам бо шакли чоркунҷа реза мекунам. сирпиёзро ҳам майда реза мекунам. сабзиро аз турбтарош гузарондам. лаблабуро ҳам гузарондам. ана акнун ба каструл 1 пиёла равған меандозем. баъди равған гарм шудан гӯштро меандозем. баъд сирпиёз ва пиёзро андохтам. баъди 4-5 дақиқа сабзиро меандозам ва нағзакак бирён мекунам. сони карамро андохта нағзакак бирён кардан дар кор. томатни паста андозем ва бирён мекунем. акнун оби хунук. баъди ҷӯшидани шӯрбо лӯбиёи нимпухтаро илова мекунем. шӯрбои мо дар алови миёна бояд 1 соат ҷӯшад. акнун картошкаи кубик реза кардаро ва барги лаврро меандозем. дар ҳамин вақт 2 қошуқча намак, камтарак зарчӯба ва хмели сунелӣ меандозем. баъд аз 15-20 дақиқа лаблабуро меандозем. дар охир 1 қошуқ сирко яъне уксус ба об ҳамроҳшударо андохта оташро хомӯш мекунем. мана борши мо тайёр шуд. хеле хушбӯй ва болаззат. боршро бо сметана танаввул мекунанд. раҳмат барои тамошои видео. тугмачаи подписатсияро зер кардан аз ёд набароред.